ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед боз ҳам ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо якчанд паплини доинги новинкаро нишон диҳам. Бисёр пурсида буданд ки ҳамин доинга чива ҳозиро кам нишон метиҳад, бисёртар шумо ҳозиро вая нишон додисед дубайски. Ана имрӯз аз гили нави доинг сар мекунем. Ина бинед, санги новинка, санги динамуд санг дора, санги дизайни майда. Бинед гилаш чихе хушрӯ ярки. Чанд майса метраш? 160 сомон. Нархи дона. Тоза ҳай, санги майда ҳай. Ино ҳози санги калон ай мо дарафтага, санги калон кадуме мехоҳад, мо ба заказ қати мезанем, неки арзон меша. Фаҳмо. Вай, ин нархи донаша я? Касе бисёртар гира? Арзон меша. Оптум гира арзон мешавад. Дӯстони азиз, марҳамат, бинед чиқа хушрӯ. Ҳозир чанд та гили нав омадагия хостум барои шумо нишон диҳам, то ин ки шумо ҳам мисол дар ғарибиям бошед, аз гило, аз новинкаҳо бехабар намонед. Ина марҳамат. Медонед, нусхаи Туркияй. Бисёр паплинои туркиро агар шумо тамошо карда бошед видеои мада, бисёршонам хеле гило доранд. Доинг нусхаи туркӣ. Яга беҳад хушрӯ. Анаиям фасон евростила квадратик. Чихе ярки фасонай рангашам, хичам. Чихеле медонед, и паплини доинги паплини ғавси хушрӯай, мулоимай. Мисол шолк надора дар таркибаш. Аз и квадрат ранги дига ҳам доштай. Ана вайш розовия, иш боша бирӯзовия. Ва фикрам ки и сол бирӯзови мода мешава дар тобистон. Барои ки аллакай чанд паплиное ки омадестай, ранги бирӯзови дора. Ана инаш оранжеви будай. Се ранг аз анамин паплини евростил ҳастай. Метавонед заказ кунед, мо худмон доставка мекунем тамошобинони азиз. Анаям гули новинка. Дидед чихе гулои хушрӯи фасон. Анаям гули фасон, гули туркӣ чихеле гуфтум. Нусхаи туркӣ дар паплинои доинг. Доинги паплини чихеле ҳози ман ба шумо фаҳмондум. Мулоими ғавси фасон. И турецки нестанд доинго. Хитоиян, вале сифати хуби хитоиями паплина. Ина бардовияю гулои калон дора. Ана ишам амхе ваяй бирӯзови гил. Ишам амхе нархаш. ин нархҳои ҳозираи дӯстони азиз, шояд ки дар оянда қимат шава ва ё баръакс, шояд ки арзонтар шава. Барои аввай шумо бинед нархҳои ҳозирара. Наям фасон. Ё, дар ҳақиқат ҳам хушрӯ, заминаш сиёҳай. Гулошонам ке нежна розови, бардови якҷоя шудагӣ. Дидед, гилои ҷудогона дора, сангои дизайн задагиай. Дӯстони азиз, як чиз дигаро мехоҳам барои шумо фаҳмонам. Анамин паплини нусхаи наве ки мебиёяд бозорда, на танҳо паплин, тамоми материал, ҳами ки нусхаи нав дромад дохили бозор, аллакай вай чанд сорташ баъд аз 2 рӯз масалан чанд сорташ меброяд. Шояд ки 5-10 сум арзонтар шидан мегира ҳамун сортое ки баъд меброяд. Ва ё вале сифати ине ки аввал омадагиай, и сифата надоранд. Барои ҳавай ҳангоме ки харидорӣ мекунед, ҳама тарафа бинед. Ё ин ки барои ҳамин сангҳо, мисол ҳамин нусхара шумо 160 не 140 150 меёбед аз ягон ҷо. Анамин сангошон дура, ё ин ки санги димсор задагиай. Барои ҳавай ҳамин чизора аҳамият диҳед ҳангоме ки бозор мебиёед. Анами гили природашам хушрӯ, гили калон дорад, санги дизайн. Ду сангая инам дои марҳамат. Рангаш медонед заминаш чӣ хелеай коричневия, ҳам хелай розовия, заминаш ҳам хелай хичонам хе гулои ҷудогона доранд.
аз дигаршам нишон метиҳем. Иам ҳамин нархошон ҳамаша агар як либоси гиред мисол нархи дона 160 сомон, агар бисёр гиред бо арзон мешава. Санг шавине чӣ блеск метия. Ана мегӯям хушрӯа ира ман якчанд рӯз пеш ба фикрам ки санги вайша нишон дода будам. Санги дизайневу дождикша. Иҷада боша санги анахе дизайнерс киша бинед иққа сангш зиёд задаги хушрӯ гулошон пура нархш 160 сомон. Ай бардови ам астай. Озине ки санги дизайн будагиша фурухтем. Ози рӯзои наздик бо ки санг задан омада ман нишон метем. Сиёсафеда иш. Сангошон майдая ҳамеша маҳмият дед вақте ки мехаред. Санги калон арзонтарай санги майдада. Гарчанде дизайнерски ҳам боша санги калонуш арзонай. Анаиам ярк цвет. Касе ки рангоям хе яркира наз мебинад. Анаинам. Иам ҳам хе дизайн задагиай сангош. Худаш паплини ина бинед хе ғавсай. нархш 160 сомони дӯстони азиз. Метонед нависед, WhatsApp ҳаст дар рӯи экран, мо худмон доставка мекунем. Тамошобинони азиз, бинед анаи арабгулора бинед. И гул бисёр харидорш хуб буд, бисёр дар ҳамин бозор хушрӯнақс фурухта буданша. Нахостум ҳози бори навда бо заказ кардиан омадай чанд ранг дора нишон метам то наву рангошам. 3 метрш 160 сомонай санги майдаи дизайнш. Инаи ранги фиолетовиш. Чӣ хеле медонед и арабгуло шолк доран. Шолкошон 350 ё 450 сомонай намедонам. Ман видео карда будам ҳастай. А ино бошад вайшай паплинишай. ҳозир дигар рангшам нишон метиҳем. Инаи рангш кабутай. Бинед кабути ҷинсӣ. Ҷинсови цвет хеле кабути берангак. Хулоса аз ин рангшам ҳастай и арабгула. Ранге ки бисёр харидорӣ мекунам анами рангай сабз. На. Аз шолкш бисёр харидорӣ карда будан аз анамин ранг. Ҳозир бо дигар рангам нишон метиҳем. Мо оранҷвишам нишон метиҳем. Анаиш боша рангш оранҷвӣ. Ина сангчоошон хе дизайн задагиай санги майда. беҳтарин ами материало танҳо барои шумо дӯстони азиз метавонед ки дархост кунед. мо ҳам ба Русия доставка дорем, ҳам дар дохили Тоҷикистон. Дар WhatsApp нависед илтимос. Ана ин сирхай и рангша новинка бировардаги ранги хушрӯ сирхи фасон. Наметавонед ки аз ин ранг интихоб кунед. диде чӣ фасонай. ё як либоса чанда 160 сомон дӯстони азиз. ҳангоми савдоя и дукон беҳад бинед ҳама чӣ дора аз материали 35 сомона сар карда то материали 350 сомонара. барои мо ҳангоми видео кардан фақат ҳамин овозои мара гӯш кунед. 160 сомонӣ будан ҳама янами паплиное ки ман ҳозир нишон додам паплинои дубайанд. доинган доингои фасони якум сорт. ҳамин доингоям сорт доранд. сангош асоси аҳамият битен. ҳамин нарх навои бозори мо материал нест. санг фарқ мекунад бисёр вақт. ҳамин санги майдарам ҳозир санги прастоиша бировардагиан иқадар блеск надора. вақте ки ду бор ки шуштен вай саракҳои санг сиёҳ шидан гирифтан мегирад худ ба худи. барое ки санги дуюмсортай ман ҳеҷ бор ҳамихели санги дуюмсорта ҳаракат мекунам ки назанам ба хотире ки клиента гум накунам. ва ё як сум ду сомон арзон мекунам хиёл мекунам клиента бисёр мекунем. лекин вақте ки клиент як бор куштараки кард дуюмбора намеояд вай магазин мега ҳаминҷа харидам сангош сиёҳ шид. хулосаи буд гапи савдогар. ба шумо абзори хурдака ки ами паплиношона сангошона гуфта дод кард. марҳамат метавонед дархост кунед.